салом алейкум бардор азиз, рӯзи ҳамагитон бахайр бошад. Имрӯз охирон рӯзи моҳи шарифи Рамазон, худо хоҳад паго иди Рамазон, меякум иди Рамазон омаду, моҳи Рамазон рафт. Сад шукр ки ин омаду, сад ҳайф ки он рафт. Бардор азиз, ҳаматонам ба иди шарифи Рамазон табрик мегӯм. Худованд ҳамамона ба иди дигари бирасонад. Ва ҳамин чи хеле омад папали чоткай бад шид. Рӯзи идда мақсад ба пагар ожаракай падаркомон тамом шид. Як дона дига монда буд, медонам чи хеле соати монда буд, гирифтем ва як усу монде. Ина қитичаки холида ҳозир худо хоҳад падаркои нава дабайд мекунем. Иҷада қариб 200 дона падаркай хато накунам. Ҳамин бачаҳо хичон паф кардан, где-то 200 дона падаркай ва 200 биё ки видео то охира ки тамошо мекунам. Хуб, қариб ки 200 дона падаркай ва ҳар як ино чи учам, мисол падарко как обычно соатҳои смартвач мондагем, соатҳои умничи, ин хеле соатҳо мондагем бардоро. Ин хеле соатҳои 2500 рубла соатҳо, телефон мондагем, дута телефон, мошинкои универсални тример дракон мондагем ва массажёроро мондагем, деҷа колонка, соатҳои дастӣ, браслет, ам хеле соат бо браслет, ам хеле комплект мондагем. Ва ишо худо хоҳад агар шумо дастгиритон зури баъзе рафтан гирад, ягон самолёт мемонем, ягон машин мемонем, гуфти гафа, иҷаша чорнибели кадамонем бан. Худо хоҳад ам хеле хай ниятҳо аст, ҳамаи дастгири шумо заистай мекунад да. Хуб, ин ҳозир падаркора дадири медозем ҳамаша. Ин падарка ҳамаша дадири ҳами дохтем алдраш ва ина пасли дута падаркаи ҳама қиматмон акуха бои бадам нестем ва падаркаи ҳама каломон телефони Itel A70, дута телефони Itel A70. Дидесем? ҳар як резамон дута телефон мемонем, ин резам дута телефон, инем хеле телефон. Бардори азиз, унабайтина телефонмо 7500 буд, икартинамозан 8500, 4 светка дорад. Свети сабз, свети сиёҳ ва свети кабуд и свети гол дорад, 4 та светка. Метавонед ки биёед магазин харидорӣ кунед телефонро. Ва ишо нархи телефон 8500 буд. Ман мера бошад дадири падарка мондагем, ҳозир ако телефон гирифтасан, якм падаркара ҳам мегиранд. Хоб ина телефон яча ма қат кардам мезун, биё бра яча хил қат кардам доз дадири падарко. Ина як тигаша хил дака будоз. Ини ака боша я падарка дига мезун ки иштирок бонан ки падаркоро гирифтан дириш. Ина яс парсен, ина телефон, ина телефон раф. Ина телефон парсен раф дурмуш. Дарини ҳамиҷа да, ина телефони дигарам мепартояд тага. Ҳозир якм худум мегирам мега, онро яс мегирам. Хоб, ана инҷа боша ҳамаи падаркоро ҷалака ҷобаҷо кардем. Ана тага, як телефон шумо ҷо кардем, як телефон ма. Як ҳозир як телефон гирифта ҷо настрой кесем. Тага шумо аз куҷо? Ассалому алейкум. Я бориган. Як ай Самарқанд. Як ака шумо аз Самарқанд ми? Ай панҷаке ина ако омадаган. Ҳозир як телефон гирифтачам, телефони iPhone 15 Pro Max Natural Titanium. ин хеле телефоне ки ин сиёмка ҳастам, хеле телефоне карчи. Ина Natural Titanium ака настрой кард додашем худо хоҳад. Ва ҳозир худо хоҳад мегирем падаркашам мебинем. Чи падарка мебурояд. Нархномаи ҳамаи телефонҳо дар Telegram канал ҳастай ва бардоре ки омадан мехоҳен. Ҳозир ман охири видеода адресҳоро омаданшон нишонтон метем. Паго иди Рамазонда магазини мо кор мекунад. Метавонед ки биёед магазини мо бемалол, магазин ҳам вақт шуда. Хоб, ина Telegram канал медуроед, ина Realphone Москва медуроед. Инҷа нархҳо ҳастанд, нархномаи моҳи шарифи Рамазон. Паго охирон рӯзи ҳамин нархҳо худо хоҳад. Инҷа бошад нархи iPhone-ҳо. iPhone-ҳо, Redmi-ҳо ҳамаш пафтагӣ метавонед ки инҷа бинед. Ва бемалол омада харидорӣ кардантон мумкинад. Ака шумо ай куҷо дидед магазини моро? Ягон кас тавсиятон дод ё ки ай YouTube диде? На, аслан ин бардоро ай YouTube дида омадаган. Чиқар ки шумо тамошо карден, омадаем бошен. Адресои мо шаҳри Москва, метро Бутырский, торговый центр Зеленый. мебинед худо хоҳад агар паго уже омада сар кардем, иҷа якта чойнича мешавад, чой мешавад, қанд панд мешавад, уже Рамазон гузашт. Кай ки омади чайкаваркини биё карочи брат. Хорошо? Ин таго омадаги ин рӯз рӯзадор ино. Навошон иҷа чой пой ташкил мекунем. Агар ки то вақти ифтора бесан, як бора ифтор карда мерем. Чӣ гуфти тага? Ҳамҷа бошед. Хоб, раҳмат калом барои омадагитон. Хоб, иҷа боша албатта параллелна гуфтан дар кори чиза барое ки иам реал авиакасаи хумонаи бисёр бардоро мепурсанд рақамҳои авиакасара телефони хунда телефон карда рақамҳои авиакасара мепурсанд. Ина номерои авиакасара 925 371 0388. ҳамин рақамҳои авиакасаи бардорон 71 35 ина оператор ҷавоб метиҳад. Баъд 0199 ҳам оператор ҷавоб метиҳад. Фақат ҳамин номер 925 371 0388. ин номерои авиакасаи авиакаси дар WhatsApp шунасен. Алло, аба чав блед мана гуфта нависаш ҷош давлета нависа метиҳад. Фақат бардор WhatsApp да нависем, WhatsApp тестар ҷавобтона мегирен.
барое ки бисёро занг мезанам уже пропушни пай дар пай жда мега успеҳ намекунем ватсап да алло салом алейкум брат хуби саломати намазан гуфтам менависи ҷоғашда 2 минут пас ҷавоб мерава зато на то ждат мекунӣ нама ждат мекунӣ любой вақт форта ҷавоб метӣ любой вақт форта ҷавоба қабул мекунӣ саломат бошед бардори азиз хитон эҳтиёт кунед микрофонча да даст ман зиқ наша хитон эҳтиёт кунед саломат бошед марамат магазин мо омадангем магазин мо аз соати 10 саҳар то соати 10 бегара ҳама рӯза кор мекунад то дидор омадантон жда дорем хитон эҳтиёт кунед